Салом алейкум ба ҳама касое ки видеоро тамошо кардестин. Уже тамошо кардан ждаи канал. Вақте ки як видео дорам медонем ки канали нави ма ҳай. Ба хотире ки дина канали ма якчанд та ложни жалоб омад, канал ма маҳкам кардан. Инҷа чиқиб муассиб бачакое ки группа чанд тараф мешинад 30-40 нафар дар ҷоя гуфти гапо жалоб шапа кардаган се видео пасандиги бута дар бораи наркотикаи, дар бораи насилияи зарар расондан дар кӯдакҳои хеле жалоб кардаган ложне ки канали маро маҳкам кардан. Хотя ман намедонам ки увода чӣ мераса, ай ико ё ки суме ки ман дар ютуб метам, ман намедонам ай киса ягон хонавода ам мегирам адам мета ё ки апав бар ягон одами дига мерава кор мекунад ба мара сум мета ютуб ки жалоб рӯй мекунад. Ман ҳайронам, если честно. И канали нама бародаро Шон ТВ аямат хоҳиш ба братски кадомет ки дастгирӣ мекунем блогерое ки қадима ҳамкорӣ дорем ё ки дига реперо дига пацане ки канал дорем кадоме ки дастгирӣ карданем просто ҳамин видеоро поделиться кунем, силкаи маро бупартонед даташ. Вале бисёре одамое ки мақсад бо чихе будем истифода мебаранд на ҳамин момент и бо ранги канали ма уи мекунанд чтоб подписчик ҷамъ кунанд. Не хай мефаҳмам 65 000 нафар шудем дар як муддати кӯтоҳ, не ки иншолло ки иш нест, иншолло коли бо айда зиёд мекунанд. Ну инстаграма удалит мекунӣ, ютуба, сайта ҳама чиза удалит карда мешавад. Як чизеро ки ман эҷод мекунам ғайри ин сайто дар як ҷои дига сохранӣ мешавад, ташни дар ду ҷо, якумш дар дили мухлисон, дуюмш дар мозгаш. Ай уҷа чӣ хел удалитшон мекунем? Ай уҷа чӣ хел удалитшон мекунем? Канали нави ма Шон ТВ ама касар подписаться мекунем, кадоме ки дастгирӣ карданиям бародаро. Немқа хоҳиш ба братски поделиться кунем видеора, ссилкаи канали маро бизанед, сообщество да мепартонем видеоро дар каналотон мепартонед, блогерое ки видео мекунанд ҳамин темада, хоҳиш аяматон ҳамин ссилкаи канали маро бумонед. Паноҳи Худо ҳамат зинда ва саломат бошед.